YouPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. Ҳа, менеҷер, ту дурустми, назми? Наз, раҳматам, ту камакак истия ҷон. Ҳоз ман ина нависта шавам, суни гуфтаги ҷонба мерем. Майлашми? Майлаш, майлаш, ба ҳузур. Якта гапа гӯ. Ту сервиси ошиқони 50-50 медоними? Вай чизе ки худаш? 50-50 телефон мекунӣ. Эснанда ҳар хел анкетаҳо, ини духтаро, ини бачаҳо, эсу записка мондагӣ, вай қаду басташ, ҷои кораша, зе вай ба маъқул, зе маъқул не, куҷо кор мекунад, зе наз мебинад, шинос мешӣ гӯш када, фаҳмидия? Манам ҳамихел када якта бачаки шинос шудам. Анкеташа гӯш кардам, бача зӯр даст, гав задем, сони парк ба вохӯрдем гӯ. Қизӯ? Ҳа, омад, якта букети хушчира подарка кард. Қизӯ, бача наз будааст ка? Сони гуфт ки, то ин гули додагим хушшуда не, ман бо як бор пешатба мебиём гуфт. Қавай наз, бо як бор дига во мехӯритон дия? Вай романтик будасти. Вай сервиси гуфтагита номераш чанд? 50-50. 50-50 ман намедонам. Во намехӯрем дугона. Чува? Чунки вай гули додагиш хуш намешавад. Чаро хуш намешавад? Чунки ин гул дозими ин искусственный. Ҳатто зер зиқ мешӣ. Зато инам гул ку дия. Зато ҳаминам дод ку. Ман ба ҳамун ҷӯроб дидам, ман хурсанд мешудам. Ширкати дорусозии Виста хоҳони саломатии шумост.